салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. шумо қарор доред дар канали Барса ТЖ. Якчанд рӯз шуд дар канал видео набуда, сабаби ки хабарҳои муҳим набаромада буд. Имрӯз ман бораи шумо топ хабарҳоро ҷамъ кардам ва пешкаш шумо менамоям. Агар ин видео 1000 лайк гирад, видеои навбатӣ тез мебарояд. Аз шумо танҳо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Дар ягон ҷо баъз ҳур шинед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона дар меҳмонӣ бо Селта бозӣ мекунад. Ширкати 1xbet ба ғолибияти Барса боварӣ дорад. Аз ҳамин сабаб ман дар онҳо ставка мемонам. Шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва ногуфта намонад. Агар ба ссилка комментария буда даромада ставка монед, то дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа мегиред. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. танҳо вақт нишон медиҳад ки аз даста пеш кардани футболбозон бо ташаббуси ки роҳандозӣ шудааст ва ин бо кадом мақсад амалӣ мешавад. бисёриҳо инро амалиёти тоза кардани ҳайат унвон карданд, лекин ман ба ин розӣ нестам. фикр мекунам бо ҳадафҳои шахсӣ ва барои манфиати гурӯҳи муайян ба ин кор даст заданд. дар аввал мегуфтанд ки масалан Луис Суарес бо қарори тренер аз даста рафт. баъдан маълум гардид ки Роналд Куман дар ин кор даст назадааст. аҷоиботаш дар он аст ки тренер рӯи рост президентро гунаҳгор кард. дар ин бора сухани ӯро айнан нақл мекунем. дар ин филм ман қаҳрамони манфӣ нестам. ин қарори клуб буд. метарсам ки дар ин филм нақши тренер майдаак набошад. аслан бояд тренер тасмим гирад ки кадом бозингар барояш дар кор аст ва кадом футболбози нав даъват карда шаванд. ин амали Куман як ҷиҳати хубиам дорад. дар оғоз кор ҳақиқатро гуфт ва маълум кард ки мехоҳад бо футболбозон иттиҳод бошад, на ин ки бо роҳбарияти клуб, чунки амалҳои онҳо ягон хел мантиқ надорад. шояд Суарес дар ҳақиқат барои Барселона дар кор буд, лекин бепул аз даст додани яке аз бозингари асосӣ гуноҳи нобахшиданист. ман аслан дар бораи Суарес сухан карданӣ набудам, лекин хабарҳои охир аз он гувоҳ медиҳад ки чанд нафари дигар аз даста мераванд. навбат ба Рафиня Алкантара расидааст. ин бозингарам ба эҳтимоли зиёд аз трансфери худ ба хазинаи Барселона ягон маблағ ворид намекунад. Роналд Куман ба ӯ ҳам гуфтааст ки метавонад дастаи нав ҷустуҷӯ кунад. ман бисёр мехостам ки ин даста дар худи Испания набошад, чунки Барса аз дасти собиқ бозингарони худ борҳо шатта хӯрдааст. ҳамин Алкантара вақте ки дар Селта бозӣ мекард ба дарвозаи Барселона гол зада дар охири чемпионат дастаро аз имтиёзи муҳим маҳрум карда буд. дар аввал мегуфтанд ки дастаи Лидс ба Рафиня ҳавасманд мебошад ва омодааст дар баҳои ӯ 14 миллион евро пардохт намоянд, лекин баъдан англисоам фаҳмиданд ки ба дастаи Барселона пул додан шарт нест. акнун Алкантара то моҳи январ интизор меистад ва ҳамчун агенти озод тарки даста мекунад. мавсим дароз аст, дар кор мешавад, лекин баъд ӯро бепул аз даст додан гуноҳ аст, чунки дар клуб стратегияи нодуруст роҳандозӣ шудааст. сирри худро фош мекунанд. вақте ки рӯи рост эълон менамоянд ки фалон бозингар ба даста дар кор нест, ҳеҷ кас намехоҳад пул диҳад. рафиня дар вақти тренер будани Энрике яке аз беҳтарин бозингар буд. афсӯс ҷароҳат ба ӯ имкон надод ки дар Барселона мавқеи худро пайдо намояд. ҳаминро ҳам бояд бигӯем ки ӯ дастпарвари Барселона мебошад. футболбозоне ки Барселона осон раҳо мекунад ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. гурӯҳи якум онҳое ҳастанд ки дар даста авторитет буданд. озо аст ки Бускетс, Алба ва Пике метавонанд ба рӯйхати футболбозони бадарғашуда шомил гарданд. гурӯҳи дуюм бозингарони иллатӣ мебошанд. вақте ки сухан дар бораи онҳо меравад, Усман Дембеле на танҳо дар Барса, балки дар тамоми дунё бо проблемааш футболбози рақами 1 аст ва рӯзи ӯ ҳам дар Барселона ба охир мерасад. ман ба пулҳое ки барои ӯ сарф кардан дилам намесӯзад, лекин ба ҳоли мухлисони Барселона бефарқ буда наметавонам. агар дар дастаи дигар муваффақ гардад, боз ҳам ба мухлисони Барселона алам мекунад. харидори аниқ ба ин футболбоз Манчестер Юнайтед мебошад. Фабрицио Романо хабар дод ки аллакай гуфтушунӣ дар бораи трансфери Дембеле оғоз гардидааст. Манчестер мехоҳад футболбози французро аренда гирад. чӣ хеле ки гуфтем Барселона зид нест, лекин худи Дембеле шояд ин пешниҳодро рад кунад. айни ҳол намояндагони Юнайтед барои розӣ намудани Дембеле бо агенти ӯ машварат мекунанд. чӣ хеле ки гуфтам бало ба паси маблағҳои сарф карда. агар ҳоло аз ӯ халос нашавам, бозам пули зиёд ба об партофта мешавад. Барселона имкон дорад ки 100 миллион евро кор кунад. 50-60 миллион аз ҳисоби трансфер, чун Манчестер розӣ шудааст ки баъди анҷоми аренда ҳамин қадар маблағ пардохт намояд.
ҳамчунин аз ҳисоби музди маоши Акай Усмон як миқдори дигар пул сарф карда мешавад. ба хотири маоши зиёд Дембеле намехоҳад аз даста равад. пули бедарду миёнро гирифта бозингари француз футболро фаромӯш кардааст ва дигар ба тартибу интизом ҳам риоя намекунад. чӣ қадар интизор шуда мумкин аст ки мӯъҷиза рӯй медиҳад ва Дембеле ба футбол рӯ меорад? як бор фикр кунед, агар худи ӯ хоҳиш медошт ба футбол бармегашт. дар дастаҳои қаблияш қариб ки ҷароҳат набардоштааст. духтурони Рен ва Боруссия бо ягон усули дигар кор мекунанд, ё ин ки Дембеле дар болои 7 қабат курпа пойҳои худро дароз карда ба гирифтани пули бедарду миён одат кардааст. Фабрицио Романо хабар дод ки Дембеле нахостааст шартномаи худро дароз кунад ва ният дорад соли 2022 ҳамчун агенти озод тарки даста намояд. ин ҳам баъди он ки ин қадар солҳо ба нозу нузи ӯ тоқат карданд. қаноат ба худо гуфтан дар кор аст. тамом. Барселона агар Дембелеро фурӯшад аз пули ба даст оварда Депайро мехарад. Аллакай бо худи футболбози голландӣ дар хусуси шартнома маслиҳат карданд. Депай яке аз ду футболбози талабкардаи тренер мебошад. хоҳиши ӯ дар бораи даъвати Вейналдум рад карда шуд. Депай новобаста ба мавқеи худ барои куманд чун обу ҳаво зарур будааст. дар Лион Мемфис Депай ҳамчун ҳамлагари тарафи чап бозӣ мекунад. дар Барселона тренери нав ӯро дар мавқеи Суарес дидан мехоҳад. айни ҳол танҳо Брейтвейт аз рӯи паспорт бозингари ин мавқеъ аст, лекин Гризман ҳам метавонад ҳамчун ҳамлагари асосӣ бозӣ кунад. шарт аст таваккал карда бозингари бегуна дар ин мавқеъ даъват намоянд. президенти Лион муҳлат додааст ки агар то рӯзи 2 октябр Депай тавонад аз дастан меравад. дар акси ҳол як соли дигар дар Франсия боқӣ мемонад. Жан Мишел Оллас дар олами футбол яке аз президентҳои корчалон ба ҳисоб меравад. ӯ маълум намуд ки харидорони футболбоз зудтар ҳаракати худро кунанд. ҳамаш аз Манчестер Юнайтед вобаста аст. агар дар давоми 2 рӯз онҳо Дембелеро розӣ кунанд, гуфта метавонем ки Депай бозингари Барселона мешавад. акнун ҳайрон мондаам. аз он хурсанд шавам ки аз Дембеле халос мешавем ва ё баръакс ҳамин як бозингари дигар моро пир мекунад. бори дигар такрор мекунам, агар Депай ҳамчун ҳамлагари асосӣ даъват карда шавад, ин хатои бузург аст. дар он мавқеъе ки ӯ бозӣ мекунад, Барселона бозингарони кофӣ дорад. Ансу Фати, Каутиньо ва Гризман ҳастанд. ширкати Азия Маркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро пешкаш шумо мекунад. мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ва ё қувваи мардонагиатонро зиёд кардан мехоҳед, пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва дороҳоро барои давои ҳамаи дардҳо фармоиш диҳед. дастрас кардан ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо таҳвиқ калон карда мешавад. Лионел Месси бори дигар ба мухлисони даста муроҷиат кард ва мавқеи худро нисбат ба буҳрон дар Барселона баён дошт. Месси гуфт ки агар хатое аз ҷониби ӯ сар зада бошад, масъулияти онро худаш бар дӯш мегирад. биёд изҳороти ӯро бароятон тарҷума кунам. баъд аз ин қадар нофаҳмиҳо ман мехостам ба ҳамааш нуқта гузорам. мо бояд сарҷамъ шавем ва дарк намоем ки дар пеш муваффақиятҳо моро интизор аст. ман ба хатои худам ҷавоб медиҳам. агар ба иштибоҳ роҳ дода бошам, ин ба хотири даста буд. мехостам Барселона пурқувват ва беҳтар шавад. калиди муваффақиятҳо бедор кардани ҳисси масъулият ва мотиватсия мебошад. мо бояд якҷоя бошем ва бар як самт ҳаракат намоем. мехоҳам ба мухлисон муроҷиат намоям. агар гапи ман шуморо озурда карда бошад, шубҳаву гумонро яксу гузоред. ман барои даста ҳамеша беҳбудӣ мехостам, гуфтааст Месси. баъд аз он ки дар даста боқӣ монд, Лео бори аввал ба мухлисон муроҷиат кард. пештар президенти клубро танқид карда гуфта буд ки аз ноилоҷӣ дар даста боқӣ мемонад. аз ин суханҳояш бармеояд ки акнун дар охирин мавсими худ барои Барселона аз таҳти дил бозӣ мекунанд. инро тренер ҳам қайд кард. Роналд Куман гуфт ки Месси кори хуб кард, ҳама бояд сарҷамъ шавем. он вақт умедвор ҳастем ки камтар тинҷ мешавад. дӯстон, мо низ умед мебандем ки ин мавсим барои Барселона бобарор анҷом меёбад. бо натиҷаи хуб ва бозии зебо дар майдон ҳамаи чиз фаромӯш мегардад. ба ҳамин таом бародарон, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.